ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони муҳтарам, дӯстдорони сомонаи канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми дур аз ватан ва мардуми сарбаланди тоҷик. Дӯстон, имрӯз 17 марти соли 2026 бениҳоят як навори ҷолиб ва зинда кардем бари шумо. 1000 рубл баробар ба 118 сомонӣ. Айни ҳол дӯстон, шахсое ки нав омадаен меҳмон бошен, агар хоҳишмон ҳастам якта лайкои бесума бизанен, дар канали мо обуна шен. Анам хе хонаҳои арзону қимат ғалтид бардоро ҳатман пешниҳодтон мекунам. Хулоса касе ки зӯраш мераса харидорӣ мекунам. Як рӯз на як рӯз шумо ҳам соҳиби хона мешавед, касе ки хона кофтиса бошад. Агар хона бошад, барои реклама кардан ҳатман дар рақамҳои мо метавонед ки дӯстон муроҷиат кунед. Мо дар хизмати шумоем. Рекламаи осон ва зуд савдо мекунем. Эълони якум мегзарем бардор ҷуно. Бибинед, ба мо равон кардан квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор аст. Дар шаҳри Ҳисор, дар назди Мошинбозор. Агар дида бошем бардор ҷуно, дар 8-ум ошона аст. Ин дом бошад домаи 10 ошонаага аст. Ин сурати пештараша айтак бигирем бардор, монтаж катурам кардагӣ. Хулоса гап, ин сурати пешина. ҳуҷҷатҳо ҳама ҳаст, ягон мушкил намешавад. Аз номи канали мо занг бизанед, ҳатман боз муомила дорад дӯстон. 2 комната мешавад инҷа, 49 метри квадратӣ дар доми 10 ошонаага. Анамин квартира бошад дар ошонаи 8-ум. Рақамҳои 4 24 38. Акамон да ҳамин рақамҳо ҳам WhatsApp дорад ва ҳам дастӣ. Назди Мошинбозор дар бардоро. Ина фаромӯш накунед, дар шаҳри Ҳисор аст. Хулоса мактаб, мағоза ва масҷид, ин гуна нуқтаҳои хизматрасоне ки ба мо ва шумо дар зиндагӣ лозима бардор ҷоно, инҳо наздик. Дар ҷои хуб ва обод ва нархам арзон. Боз муомила аз номи канали ман, ҳатман занг бизанед, фаромӯш накунед. Бибинед дӯстон, боз як видеонавори зинда. Ин шуд эълони дуюм. Хонаи фурӯшӣ дар Ваҳдат аст. Дар ҷамоати Гулистон дӯстон, дар ҷамоати Гулистон, деҳаи Иҷтимоиют. Деҳаи Иҷтимоиют. 10 сотиқ дорад, 4 дар хона. Ана ҳамин аст. Ҳолат бошад айни ҳол дар ҳисоби коробка. Ҳисоб кардан гиред дӯстон. 10 сотиқ 4 дар хона дар Ваҳдат 330 000 сомонӣ. Неки боз муомила дорад аз номи канали ман. Рақамҳои Тисел, WhatsApp ва ҳам дасти яка марҳамат муроҷиат кунед. 931 44 24 94. WhatsApp аст. Бихонам, хонара диқ тақсим карда мешавад. Яъне ки метавонед ки шумо 2 участка кунед бардоро. Об свет дора ин тарафта, об дар замин баровардагӣ. Яъне ки обш аз замин баровардагӣ бардоро, мотор қатъи мекашиш. Наздикаи мактабаш, беморхона ва аптека. Иҷо бардар ҷон наздик. Ҳамсоя ҳама ҳамсоя, хулосаи гап ки зиндагӣ дорам. Беморхона, аптек максимал як 500 ё ин ки 600 метр дуртарак. Ҳамин қароҳ бардоро азиз, разница фарқ мекунад. 10 сотиқ 4 дар хона. Ҳолат ҳамин сасия мехел. Бардоро ба шумо гуфтамонам. Инам хе агар бихоҳем ки шумо хонатона савдо кунем ба ягон мамоният, дар аввали навор рақамҳои мо ҳаста. Метавонед ки ба мон ҳатман муроҷиат кунед бардоро. Дар навори баъдӣ анам хе видеонавори зинда, агар ки шумо навор карда наметавонед, мо аз наздик рафта худ мо видеонавор мекунем. Баъри бинандагон пешниҳод мекунем ва касе ки ба хона ниёз дошта бошад, агар насиб бошад, соҳиби хона мешавад. ҳолата бардоро ба чашми сархатон бибинена, баъд баҳо биден. фикри ақидатонад ҳатман дар комментария нависед. Ин ҳуҷраҳо бардоро ремонт дорад ва ё шакфтум дар ҳисоби коробка аст. мегзарем ба эълони сеюм. бардор азиз, боз як хонаи фурӯшӣ дар Бахш аст. Дар Совхоз, дар Правда мегӯяд, дар сеюм ҳам ин тарафҳоро сеюм ҳам мегӯяд. Ина фаромӯш накунед. Бача, ҳози ҳуҷраҳоша мегӯм. Баъди ин боз сотиқша мегӯм, нархша мегӯм бардоро, ҳатман лайкҳоро бизанед. Ин дарахтора дехтон мевадиҳанда аст. ҳавлии кушод 6 комната 15 сотиқ дига плюс ин замин. Бача 115 000 сомонӣ нарх. Дар Вахш аст. Дар Совхоз. Правда сеюма мегӯям гуфтам бардоро. номеро якар агар шумо кофтеса бошед, +7 989 591 52 62 53 989 591
6253 ба плюс 7. WhatsApp дора ҳатман занг бизанед, муроҷиат ки айни ҳол. Хулосаи гап ки дер накунед. Бибинем бардоҷуно, боз як квартираи дигар. Дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, дар кӯчаи Техника, ин дом бошад доми Саъдӣ аст дӯстон, доми 11 Ошонага аст. Ана ҳамин квартира айни ҳол дар дуюм Ошона қарор дорад. Хулоса ки сентр дар Бардор. Ду дар хона 42 метри квадратӣ дар дуюм Ошона. 320,000 сомонӣ акамеқа меган. Неки бо муомила инуми канали май. ҳатман бардорҷоно занг бизанед бигӯен ки ака номерото ай авто тв гирифтам. Агар ки қиматтарак бошад, бигӯен ки биги нархи арзон. ҳамом, кухни, ҳоҷатхона ҳамаш бардоро қоидавӣ кардагӣ, яъне ки хиша хирсондан шумо бардор метавонед ки дар маҳалле зиндагӣ кунед. Ва касоне ки оилашон хурдтарак аст, бениҳоят шумо дар қулай аст бардоро. Масалан, ду фарзанд дорен ё ки як фарзанд дошта боша, агар зани шавҳар беҳад ба шумо хуб мешавад. 320,000 сомонӣ. Плюс ибо канализатсия ҳам дорад. Рақамҳои акара мегзарам 966 3301. Анайда боша бардоро телефони дасти як аст. Ва плюс 7 901 732 0352. Дар айн бардоро WhatsApp дора камон. хонаҳо бошад нав ремонт кардагӣ бо тамоми шароити хубу замонавие. Дигар читон мефарад бардорҷуно. 42 квадрат. Шумо хонаи тайёр кувен агар рай дур нарен. Ва касоне ки бардоро айни ҳол дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ ҳастин. Ба ҳамин гуна квартираи зебо ва ҳолат ремонт сасайни хуб агар ниёз дошта бошен, зуртон барасад. Агар инҷа ягон чиз бардоро азиз маҷбур нест, боз ина марҳамат ҳатман занг бизанед инуми канали мо. Бо насиб боша ки муомила дорад. ҳамом ҳоҷатхонаш якҷоя аст, чихе ки хитон дидаистед. хулоса ҳамин видеоро бардоро то охира тамошо кунед. ҳатман лайк ва подписатсия кардан фаромӯш накунед шербачо. дар кадом нуқтаи ҷумҳурии худмон агар набошем бардоро бошад хона, мошин, замин, квартира, молу маҳсулот, техникаҳо, хулоса мо дар хизмати шумо ҳастем. рақамҳоро дем бардор дар поён. метавонед ки ба мо муроҷиат кунед. дар масъалаи ҳуҷҷатгузории хона ва шумо дар камтарак бугум бардоро ягон хел мушкил намешавад. бача хонаи тайёр дигар чид мефурӯшед бача. хиди ҳозир марҳамат занг бизанед, дер накунед бардорое ки айни ҳол дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ ҳастед. хулоса ҳамин мегзерем инак ба эълони панҷиммон. боз як хонаи арзон, боз як хонаи хуб бардоро дар ноҳияи Дӯстӣ, дар ҷамоати Деҳқонобод, участкаи Қубодиён мега кӯчаи 20 гектара. машмода бо мегумтон бардоро дар ноҳияи Дӯстӣ аст. ана ҳамин хонаи фурӯшӣ дар ҷамоати Деҳқонобод, участкаи Қубодиён, кӯчаи 20 гектара. 8 сотиқ замин. метавонед ки шумо 100% агарот кӯрӣ кунед. ин тарафода бардоро оби канал мерава. хулосаи гап ки агароти шумо беоб намемона. ҳозир об дар ҷумҳурии худмон дар бисёр ҷош, яъне ки мушкил нест. 8 сотиқ 3 ҳуҷраи дигар плюс ин 255,000 сомонӣ. 8 сотиқ 3 комната дора. ҳамом ҳоҷатхона ва кухни ва дигар бардоро анҷемхона ва аловахона ва дегдонхона бардоро ҳамаш ҳастай. ака касе ки мақсад ҳамин тарафода хеш тавор дорем бардорҷуно, ё ин ки мехоҳем ки ҳамин тарафо букӯчен, ина марҳамат ҳам бо хона арзонай 255,000 сомонӣ 3 комнатага. не ки бо ина фаромӯш накунед ки ҳатман муомила дорад. ин нархи гузошта шуда бардоро ҳатман айнуми канали ман занг бизанед, муомила дорад. бо 881 00 3497 акамо WhatsApp дорад ва ҳам дастӣ. марҳамат дар ҳамин метавонед ки шумо хиди ҳозир занг зада муроҷиат кунед, хидиш муомила кунед. бардорҷонон, боз як хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе аст, дар ноҳияи Фирдавсӣ, дар маҳаллаи Пахтакор. бародарое ки айни ҳол дар маҳаллаи Пахтакор ҳастен,
اعلان ما را بردارو خوب گوش کنین. این خانه زمینی هست با پلس ای در دوشنبه 8 ساعت دیگر بردارو باز انا زمین دارد 8 ساعت 4 در خانه حالت به نهایت ایدئال نی سستانی گفتم اکمون که بقگی کاگی 4 خانه و یک کلدار پیش خانه ویرانتی الیمینی گرفته بردارو ویرانت الیمینی 15 متر خانه بدرو بردارو خودت میفهمی حالتا سستانی خیلی ساعت وایز خدمت میکنی چه خیلی هست نیست کوخنی الو خانه با پلس ای بردارو عزیز انا گاراژ داره کسی که میسو ماشینچا دارن اینجا باز پلس ای گاراژ هم هسته بردارو اگی پرازم 3 کیلومتر دور маршруткаи 45-56 миёям и тарафо яъне ки водопроводи нав ҳастай бардоро мактаб максимале бигирем агар 500 метр дуртаракай мактаб 500 метр дур масҷидам ҳастай аптека бардоро максимале 300 метр пеши хона бо плюс и зали варзишиам дорад ки мақсад фарзандакои шумо агар бихоҳед ки баданашо обу тоб битаву хулоса дар зиндагӣ солим бошад метавонед ки боз ба варзишгоҳ бифиристена варзиш кунанд мағоза ҳастай садик дуртаракайне ки дута беморхонаам наздикай ина фаромӯш накунед хона ба ғишти лой кардагай соли 2011 анами хонаро сохтагиян ҳуҷҷатош бошад 100%. Бе ягон камбудӣ алиши кредит хеле намешавад шербачо илтимос ака мисол гӯем ки ака алиш ё кредит бошад не ин хел договор надора мега акамон нарх бошад 1,500,000 сомония хай ки хона бардорҷуно хона ёхе кад дора плюс и ака қати акамон ку як бардорҷуно ду тарақам гузоштагем касоне ки мисол харидор бошен як занг бизанед шояд ки бо тамоми чизи чораш биташ ва шояд ки не дар ин масъала ҳеҷ гуфтагӣ нестаи мода рақамҳои 008 03 19 19 телефони дастӣ ҳастагида плюс 7 924 174 45 45 анаида боша бардорҷоно ватсап дорад анаида ватсап дорад ҳавличаш ҷои дар кори стяжка кардагие бардоро боз метавонед ки плюс ихтом агароткорӣ кунед хай зиндагӣ да меҷима одамизод квартираи фурӯшии бардорҷоно дар шаҳри душанбе дар ноҳияи синоай дар чораҳаи профисоюзай квадратш гарени калнай бовар ки агар 78 метри квадратӣ инҷа ду комнатаи калон калон бо плюс и ҳамон ҳоҷатхонаш аделни мешавад дом боша бардоро доми 18 ошонагай ина фаромӯш накунед квартира дар 14 ошона қарор дорад нархш бошад 650,000 сомонӣ нарх чораҳаи профисоюз ноҳияи синоай дохил мешавад доман ҳамин дом аст бачаи треза нигоҳ мекунӣ бовар ки агар тамоми шаҳр метавад рақамҳои 68 343 ватсап дорад ва ҳамдастӣ дорад ҳатман занг бизанед муроҷиат кунед бизанед бардорҷон ҳамон лайкҳои бесима ҳеҷ чиз намера видеоро ҳатто дар дараҷаи максима поделиться кунед зангуларо зер кунед реклама метавонед ки барои реклама кардан муроҷиат кунед бардорон мо дар хизмати шумо ҳастем ҳамин хай кора накунем чӣ кор мекунем дига дар ютуб хона мошини замин квартира мол маҳсулоти техникаҳо ба мо муроҷиат кунед аз наздик рафта дар кор шава бардорҷоно видеонавори зинда мекунем ва баҳри бинандагон пешниҳод мекунем ба шумо ташаккур ки то ҳамин дам бо ман будед наворо тамошо кардем лайк монем аи миннатдор то наворҳои оянда худоёр мададгортон бошад паноҳтон ба худо дӯстон.